бояд ҳана мепурсиё? Хай, хой бароҳат бигирад, ту нофор накунӣ. И полиша ҷовард. Полиша, иса фура? Не поли. Ту мошина буи гов гиронди, ту фурай ту мошина ҳаром карди ту. Э мошини навай сарат монди ту. Э авлоди пас. Э авлод нагир, боя ҳайталиёз гаренин бекунам охи. Ту авлоди, ту авлоди. Ту авлоди. Э родной, биё бас ке, ай ба намедори ту. Э, о қае наг номуз дори, ота дагар ҳами хеле мошията хара. Фаҳмидӣ? Э оха қимате нест, ҳоз бери мехару. Дидо мошини шалахта. Э дар металлолом мошини туро намехарам. Э бача, намезеба ту ҳами чизо, барои ам мошина ху хитам. Гӯш кун, ту меҳнат кун, пул те ба қадри мошин мефаҳмӣ. Ту миёнато дар накард, пула ман додагиём, аз он ман кашидаги мошина харидаги, фаҳмидӣ? Да киҷо аз он кашидаги? Ҳунар дори била мошин хатра. Ту мардаки охи ту. Э бача, ту да киҷо аз он кая последний миён тахам кадай ту? Ба е мошин ай ҳаво омад. Аз он ман қади мошин омад. Ваҳ! Ин нави мошинам гум шуд ку. Гӯш кун. Ҳамин мени хивиска мекунӣ 10 000 сом. 10 000 сомони хивиска мекунӣ, фаҳмидӣ? Дар гардани та қати ҳамун шогои бугирут. Чӣ механдӣ бо? Рафтем. Бӯи нави мошин. Бӯи нави шуд. Бӯи нави мошин. Рафт, як, ду, се. Ваҳ! Ин бӯи нави мошин гум шуд, бурафт ку. Ин бӯи нави мошин нест шуд ку. Э гӯш кун. Ҳамин мошина химчистка мекунӣ. 1000 сом химчистка мекунӣ, фаҳмидӣ? Ҳами ҳамин шогои бугирут. Мошина бугиронда. Э родной, додувой накай, мошин ту худиш 1000 сом арзиш дора надора? Э, ту оли як тахар ба мефаҳми 1000 сом? Садқаи мехе мошин шави Э ту. Мардаки хуб, ҳами барақаси ҳами гапҳои ту ҳами ҳафтая тана гирум ку, ному мабу не, Э, фаҳмидӣ? бира баги охи ту. Не ки ман аввал бояд дупоша бигирам, ба хотири инам гулияҷона ягане ҳами ҳозир мерам я тана Хай, гирам. мебинам, мебинам ку Мебинем чӣ охи. мошин мегири Ин ту. шогои ма справедливый ай, вай хеле гапҳо гал назар, перед предни шога ай, вай хеле гапҳо гал назар. Аз ҳамун шогот бихай ҳам пиёда. Э, э, наход ту муҳтоҷи мошини ман шави ту. Ҳамун шогот дар кӯча мемонӣ, аз вай шогот нашав ту. Шлёпка ман куҷо шид? Шлёпка ман куҷо шид? Э, э, мошина, э, мошина маиб кардие.